мумкина эдир омадан духтарак? Та ҳамон админи ҷангалистон ҳастӣ, Муҳаммад, ҳа? Ту мара якҷо мешиносӣ? Дар мактаб айдаму медавиди ку? нашинохтӣ маим Лайло? Ту ҳамун Лайлоӣ? Воо, наи? Тасодуф абир? Қа калон шуда? Куда будӣ дига гум шидӣ баъди ҳамун? рафтум хондам ина омадам. Гарини хушрӯшида бовар кӯ. Тирам ҳамун красавчики.